салом алейкум тамошобинои азиз, салом алейкум мардум. Нигоҳ кунед, ҳисоби гармии зиёд кӯҳ дар гирифтестай. И дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиганҷа, номи ҳами кӯҳ сари сухтай. Мақсад ҳами дилаи автов мезанада, аусшам аисшам. И аисшу кам дар гирифтестай, некем айсини пушт дуди бисёр ай нигоҳ кун, айсини пушт қа дуди бисёр бромадестай. Маълум ай ки айсини пушт бисёр дар гирифтагиай. И бача ҳисоби гарми зиёд кӯҳ дар гирифтестай. бебин айсини пушт дар гирифтестай. метавад камера кам айсини пушт дар гирифтестай кӯҳ. И сидорда иҷа шаҳри Ваҳдат ай деҳаи Симиганҷ, номи ӯ кӯҳ сари сухтай. ҳамин кӯҳ худаш номаш сари сухтай. ай ҳисоби гарми зиёд кӯҳ ай сарай сухтестай. айними пушт сухта омадестай. бо мақсад ки нихе дурбин қати соз метавад дар камера қайд нишон дода наметавонам. телефон қати пеш овара мешав, неке пеш неки мисол беҳад алоби баланд дар гирифта омадаестай. майда кара мисол нишон теда бор масоҳача бинед чанд қашидуҷа хела поён хамид сини поён хамид ҳамуҷа сухта поён хамидестай. бародарои азиз, ки кадом нафароитонда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, авиакасаи Исмоил Тоҷик чиптаи ҳавопаймо ба тамоми самтҳо, ба тамоми давлатҳои рӯи дунёро дорем. метавонед зан занед, фармоиш диҳед. ва инчунин бародаро чиптаи поиз дорем дохили Россияда. кадом нафарое ки аз ягон шаҳри Россия ба дигар шаҳри Россия сафар карданед тариқи поиз, шуморо метавонед муроҷиат кунед, чиптаи поизи шуморо мегирем. ва инчунин ина нигоҳ кунед, газон ними газона бачаҳои музеисиан. и 12-ум пеши 11-ум корпуси чи Истиқлол.